номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда. одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд, ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? ҷавоби ин савол дар канали Салом Тиҷи аст. Яъне ки ин бародар телеграм канал дорад ки масъул кай телеграм каналша дар поёни видео ва дар подсказкаи болои видео ҳамҷа ки ҷой мебурая бидурен тамошо кунен. Бале телеграм каналш бародаро закрити телеграм каналай, лекин хеле ҳам доступуш арзонай, яъне 200 рубл дар як моҳ, ки видеоро шумо метавонен бе реклама бо сифати хеле ҳам хуб тамошо кунен. Ва агар ки подписчикои бародар ба 5000 расад, 4 нафара ба ҳаҷ роӣ мекунанд. Марҳамат, тамошо кунен. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза барномаи хабарӣ Эсем News. барномаро оғоз мекунем аз чунин расме ки дар ман роӣ кардан, дар телеграм канал бародаро роӣ кардан ва ҳамчунин дар личкаи инстаграм. Ма касе ки намедонад бародаро, ҳамин логотипе ки дар болои экран мебинен YouTube, бисёр одамо инстаграмара мепурсанд, ай парай ба фикрам. Ҳамин дар ҳамаи видеои ман ҳамин логотип аст, яъне ки инстаграм ма чунинай. ҳамин ники инстаграм ма. Яъне ки дар инстаграм роӣ кардан, видео хеле ҳам даҳшатнок бародаро. Ман дар телеграм канал мемонам ша. Ссилкаи телеграм канали ма дар поёни видео аст ва дар охири видео вақти буд мешавад, кружоки болои видеода ҳаст. То охир агар тамошо кунен. Яъне ки суратҳои бародаро роӣ кардагиян ва одамое ки дар ман роӣ кардан мегӯянд ки дар ин бора видео кӯ. Ва чӣ хеле ки шумо медонед, ман дар бораи ягон масъала агар ки видео кардам, ман дар маълумоти пурра дар корай. Лекин мутаассифона то имрӯза ягон одаме ки ин расморо роӣ мекунад, маълумоти пурра расондагӣ нест. Ҳар як одаме ки роӣ мекунад, маълумотҳои гуногун мегӯянд. Як хелеш мегӯяд ки мақсад одамфурӯшҳо кардагиян, як хелеш мегӯяд ки ба ягон баҳона бурда киштагиян, як хелеш мегӯянд дар фалон кишвар кардагӣ, як хелеш мегӯяд дар ин кишвар кардагӣ. Маълумотҳо ҳар гунае. Ва охирон одаме ки дар ман дар ҳамин бора маълумот расондак мегӯяд мошини номерои узбекӣ бидай, металл мехарем гуфта гудакора мегирифтияну фалон беҳмадон мекардиян. Ва баъзеҳош мегӯяд ки гурдаҳошон гирифтагияй, лекин чӣ хеле ки мо расма мебинем дар инҷа почош чок кардагияй, на ин ки гурдаҳош. Яъне ки ҳаминро мехостам бародаро бирасонам дар ин видео ки дар бораи ин чиз маълумот пурра нест. Яъне ки одамое ки ҳатто роӣ мекунанд маълумот пурра намедонанд. Ман намедонам худам ки ин чияй, чӣ кор уфтодагияй, барои чияй, дар куҷояй чӣ гап шудагияй. аз ҳамин хотир то айни замон ҳамин қадар маълумот ҳастай дар ин бора. лишни гапи зиёдӣ дар кор нест. Пакаш то чӣ гапе ки мезананд официална нест ва бедалилай, барои он хотире ки маълумотҳо ҳар гунае, ҳар як одаме ки мега маълумотҳои гуногун мерасонанд ва ира мо далил гуфта наметонем. хоб, касе ки набоша, хеле ҳам жалка ва наздикошта сабр. ин коре ки мебинем як кори даҳшатнокае. ва ба шумо тавсия метавам ширкати парвоз авиара, ки ин ширкат ба шумо имконият метаҳад ки ба сарҳад бигзарен, ба мошини майда, ба самолёт, чӣ хеле ки хитонда маъқулай. ва ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо доранд ба тамоми ҷаҳон бо нарх хеле ҳам дастрас. Парвоз авиа, муроҷиат кунед. ФСБ сегодня задержали мигранта из Средней Азии, который планировал нападение на православный храм в Майкопе и убийство священника. Он изготовил зажигательные устройства, а после теракта планировал уехать за границу. Яъне ки хабар баромадагии 11 июл ки ФСБ дастгир кардиян мигранта аз Средней Азия, ки мехостаи храма дар Майкопе бикафона ва священника кишта баъдан сарҳада тарк кунанд. Ва дар инҷа муҳимаш оне ҳастае ки Средней Азия меган навишта шудагӣ нестае ки именно аз куҷо, кияй, ному фамилия дар ин новости гуфта шудагӣ нестае. Ва аз ҳамада ҷолибиш дар инҷа оне ҳастае ки вақте ки мо новостиро тамошо мекунем, аксенти ин одам ба среднеазиатский монанд нест, бештар монандаe ба кавказский. яъне ки тамошо мекунем бародаро. Руки растаскивай. Наручники, вторые наручники. Цепляй. Я гражданин здесь. Взяли бензин, хотели пролезть через забор и поджечь церковь. Это где сказано? Это я смотрел люди. Какие ролики? Какие люди? Давай, быстрее. Ролик есть у меня людей с вот таким флагом и там На флаг чего? флаг исламского государства. И люди говорили, почему типа они поджигают ваши мечети, а вы ничего этого не делаете. Поджечь церковь
Зайти сюда, открыть дверь. Если охранник был бы, мы хотели его зарезать. Я изначально говорил, что я его зарежу. А я хотел бензин залить, дверь открыть. Показывай, куда бензин. Куда ты спланировал. Все показывай. На разведку где ты ходил? Да? На разведку где ты подойти? Что ты хотел сделать? ҷоеша ки боло шама хира кардагим пушондагим бардоро пураша шумо метавонед дар телеграм канал тамошо кунед, барое ки ман ҳамаша монда наметавонам, ҷоеша метавонам монда ки мумкин вообще. ва дали ҷолибиш як чиз дигае ки чӣ дар корай одамо дар рӯошона пинҳон кунанд, яъне ки хиди гунահгора мисол мо мебинем рӯша пинҳон кардагиян ба ғайр аз ин хайр рӯҳои силавикам пушондагия, лекин овозошон алиш кардагия барои чӣ хотири кор карда мешавад. Агар ки шумо шахсҳои қонуниен мақсад ҳақ дорем барои ин кора кардан, барои оператсияро гузарондан, чӣ дар корае ки луворотро маҳкам кунен, ишам на он қадар хуб ба назар мерасад. агар ки ба шумо ҳиҷома массаж фитобочка лозим бошад, шумо метавонед ки тамоми корҳоро бепул кунед дар ширкати шифофармо. Марҳамат муроҷиат кунед бардора. Ҳамчунин ино доранд дороҳои гиёҳӣ барои асаб, лоғарӣ, фарбе шудан, простатит ва дигар бемориҳои мардонаву занона. Шифофармо. Участники сегодня домогавшиеся 13-летней девочки отпустили в зале суда. Мужчину приговорили к 5,5 годам условно за то, что он просил у подростка интимные фотографии. Суд посчитал, что девушка выглядит значительно старше своего возраста, а у подсудимого не было опыта в общении с детьми. Сам военный думал, что собеседнице уже исполнилось 14 лет. Вабали бардоро дар ин кор бадиш онае ки агар дар ҳамин ҷа ягон муҳоҷир мебуд, ин гуна рафтор дар он намекарданд. Яъне касе ки нафаҳмида боша оддӣ карда маънои инора ба тоҷикӣ мефаҳмонам, яъне ки як марда ки иштирокчии СВО астай, ҷанги дар Украина ва Россия, дастгир мекунанд ва 5,5 сол условно метиҳанша, яъне ки намешинад пушти панҷара. Барои чӣ хотире ки аз як ноболиғ суратҳои луш талаб кардагия. Яъне ки суд мебахшаша бар хотири оне ки чӣ ки ӯ ҳисоб мекуна ин духтар дар расм хеле ҳам аз синни соли худашда калонтар ба назар мерасид. А хиди ҷанговар боша фикр кардае ки ӯ 14 солаа. Бачи бад бояд бахшиша? Да, конечно. Хай бахшидан набахшидан дар ин ҷа шумо кор надорем, леки агар мо 100% медонем ки дар ҳамин ҷа агар ягон муҳоҷир мебуд ин гуна намешид. Сангшапш мекардан ва тамоми натсияро шумбинӣ мекардан ва дар ин ҳолатҳо хеле ҳам ноҳаққии зиёд дида мешавад. YouTube заблокирует в осенью, пишет газета РУ, ссылаясь на источник, близкий к администрации президента. На протяжении июля-августа будет некая деградация, то есть в отдельных регионах будет ухудшаться условия работы YouTube, а в каких-то подлагивать сайт, где-то приложение будет отваливаться, а в сентябре начинается блокировка. Яъне газета РУ хабар мета дар асоси як маълумоте ки гирифта шудагиай аз наздикии администрацияи президент дар бораи маҳкам кардани YouTube ки дар миёни моҳҳои июл-август кори YouTube безеб мешава, баъзе вақтҳо программа мепара, баъзе вақтҳо мечаспона, моҳҳои сентябр боша блокировкашо оғоз мекунанд. Чунин хабарҳо бардор дар бораи блокировка YouTube ма дар дигар видеоам гуфтагӣ будам, и нав нестай, и чандин сол шуда аллакай рафтестай. Маҳз дар вақти ина ҳамин ҷанги бо Украина ин кор шудагӣ буд, барои хотире ки бисёр маълумотҳои ғайри пропагандира одамо аз YouTube мегиранд. Мақсад ки YouTube асосан мақсад ки Россия асосан мехоҳад ки чизҳоеро ба мардум нишон буда ки ба фоидаи худша, мисол тамоми информатсияро набинанд. Ва тамоми информатсияро кушода дастрас бо дигар одамое ҳастанд ки независимиянд, ӯ дода метавонанд. А дар Россия невигоднае ки маълумотҳои дуруста одамо бибинанд гуфта дар бораи ҳамин ҷанг ки рафтесай. Ва ба ҳамин хотир мехостанд ки YouTube маҳкам кунанд ки дар ивази дигар площадкаҳоро дар блогеро пешниҳод кардан. Бисёр блогеро YouTube-ошонро маҳкам карда ба дигар площадкаҳо гузаштанд, яъне ки фурӯхтан бигем худшона мешава, то ки аудиторияро уҷа баранд. Бисёр крупни блогерои калон буданд дар Россия, ҳаҷнигоро дигараш ба дигар площадкаҳо гузашта рафтанд, каналҳои худшона маҳкам карданд дар YouTube, яъне ки намебуроранд, фақат трейлерошон мебуроранд. Ва ин гап чандин бора баромадестай. Имконияти маҳкам кардан боша набоша кума намедонам, лекин чунин хабарҳо аз хотири он меборяд ки мақсад одамо бештар дигар ҷо бираванд, лекин барои страховка чӣ хеле ки боша набоша бардоро ҳатман ҳаракат кунед ки дар телеграм канали мо бошин. ссилкашама ба подсказкаи болои экран нишон метавонам ва дар охири он видео кружокати ҳам астай. Случаи маҳкам шидан агар ҳаматарафа тайёр буданд дар корай, мо давом метавонем дар телеграм канал кор монад. Ребенка нашли в чемодане около мусорного контейнера в Перми. Около 4 часа утра бомж исследовал помойку на Монастырской улице и наткнулся на
чемодан открыл и бросился в полицию. Внутри лежал ребенка примерно 7 лет с ножевыми ранениями и следом от удавки на шее. Сейчас полиция и следователи ищут преступников и пытаются установить личность малыша. Возбуждено уголовное дело по статье убийства малолетнего. Яни ки дӯсто дар Перм як бомж аз канори мусорный контейнер як чамодон меёвард ки дар дохили ҷасади як кӯдак буд бо захмҳои корд ва изҳои буғӣ кардан дар гарданаш. То ани замон шахсияти ин ҷасада муайян кардастанд, ҳоло муайян шудагӣ нестай. Дар ҳамин ҷа ма новосте ки дар аввал гап задем дар бораи ҷасади он кӯдак, яъне ки ҳозир ман ҳамира бинам мумкин аст ки ягон алоқамандӣ дошта бошанд ҳарди ҳамин новостиҳо иш ба иш. Бале бародаро, ин ҳамин сурате ки дар ман рӯй кардагиян, ҳаминам захмҳои кор дора ва дар гарданаш изи хафа кардагӣ гарданашам ҳаста. Ба фикр мекунам гарданашам бридагиам ҳаста. Мумкин аст ки ҳамин кор мумкин аст бародаро ки ҳамин ҳамун гудак боша, но и предположение, яъне ки дальнейши новостиро мо нигоҳ мекунем, чӣ хабар буро дар ин бора баъд маълум мешавад. Ҳамаи одамое ки дар ман хабар рӯй кардастам, ман аввалин источникша гуфтастам тавассути ӯ. Ҳозир бо ин одаме ки маро гуфтак буд, гуфт пресидамаш мегӯяд ки ку бифаҳмам. Нелегальных мигрантов лишат доступа к сервисам такси и доставки. Власти хотят обязать цифровых платформ, агрегаторы, такие как сервисы такси и доставки, контролировать соблюдение их пользовательского миграционного законодательства. Яъне ки қонун пешниҳод мешавад дар бораи маҳдудият кардани мигрантҳои ғайриқонунӣ дар истифодаи чунин сервисҳо ба монанди доставка ё ин ки такси. Яъне ки агар ки шумо муҳоҷири ғайриқонунӣ дар Федератсияи Русия бошен, ба ғайр аз оне ки ҳақ надорен қарор доштанда ё ин ки кор карданда ба ягон чи дигар ва бо ҳақ надорен ки истифода барен аз чунин хизматрасониҳо ба монанди доставкаи хӯрок, ягон чизи дигар ё ин ки такси. фаромӯш накунед бародар дар канал лайк мондан, подписатсия кардан, комментарий нависондан, чунки мо ҳар ҳафта аз байни подписчикҳо интихоб мекунем 3 нафареро рӯзҳои душанбе ва 5000 рубла байни 3 нафар тамошобин тақсим мекунем. Барои кор кардан чӣ кор бояд кунӣ? Ҳичи, просто тамошобини подписатсия мекунӣ, лайк мемонӣ ва метавонӣ ки яке аз чунин ғолиб бошад. Ва бародаро фаромӯш намекунем ссилкаҳои болои видеора, якташ телеграм канал, якташ ютуб канал ва дута видеоҳои пешина тамошо кардана фаромӯш накунед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. سیب میخورم بیا اینو بخور. تری بخوری